ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 8 октябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 110 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат гӯш кинед ки ма чира гап мезанам ва чӣ ма дароӣ кардагиам. мошини Toyota Ромион астай, Toyota Highlander астай, газели фурӯшӣ астай дар Россия бардуи азиз бо нархи арзон айнаки газел. ана хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Ҷайҳун, хонаи заминӣ астай дар шаҳри Ҳисор, квартираи арзон астай дар шаҳри Кӯлоб. ана дар шаҳри Кӯлоб ду квартираи арзон ай бардуи азиз. ана далши мерава квартира дар шаҳри Турсунзода ва шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. қизиқи видео ҳамие ки касе дар видео лайк мемона, дар канал подписатсия мекуна, дар комментария Саудотиҷи ба пеш менависа, рекламаи ҳама одам ройгон мешава. марҳамат бардуи азиз, дастгирӣ кинен, дастгирии шумо пешравии мо. ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار مون اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر با هم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم. اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم. باشید زنده کار خوب زندگی خوب کار خوب زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن بودن. бардуи азиз, сар мекунем 1 миллиони имрӯза як мошини арзон гап мезанем, баъд хонаҳо да мегзарем. дӯстони азиз, ами бародар ана мошин шароӣ кард гуфт ки срочни пул дар корай. бо диққат гӯш кунем бардуи азиз, ман маълумотша ози гап мезанам. ам бародар чизе ки гуфт ман навистам гирифтам ози амра гап мезанам бардуи азиз. мошини фурӯшии Toyota Ромион соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин, абъём мотораш 1.5 бардуи азиз. ганда камрасхода 5-6 литр бензин мехӯрда мега. коробкаш автомат, 4 дар электропакет, кондиционераш 100% кор мекуна, печкаш 100% кор мекуна, хадавоиш ам мега 100%, балонош бардуи азиз 80% будай. монитор задни камера дора. ана 8 моҳи дига ҳуҷҷат дошта дӯстони азиз. чухолои нав задаги чихеле ки ана видеоро тамошо кардесен, чухолои фасон задаги дӯстони азиз. ана нархи мошина 75000 сомонӣ мега. 75000 сомонӣ ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагим дӯстони азиз. ана соҳиби гуфта ки 75000 сомон бугу бо камтар арзон мешава. номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ам дора. занг бизанем бигӯен ки номерои канали Саудотиҷи бачаи очкидор гирифтам, ба шумо бо ана барои нархаш бо арзон мекуна. марҳамат, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ака бардуи азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як квартираи арзонаи шаҳри Кӯлоб гап мезанем. марҳамат бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, 10 микрорайон. доми 4 этажа буда дӯстони азиз. доми 4 этажа, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 48 метри квадратӣ. ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олишаи чихеле ки дидесен да сурат. обу свич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳои ами квартира 100%. ана хона углавой нест дӯстони азиз. ана хонара вақти фурӯхтан дута стенка, кондитсионер, термекс меиста. хулоса бардуи азиз, баъзе чизҳош меистодай. хона лави раи калон даҳай, магазин, бозорча, беморхона наздикай. бардуи азиз, нархи квартирара 300,000 сомонӣ мега. 300,000 сомонӣ ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагим. марҳамат бардуи азиз, дута рақамҳои телефон шамондагим, дар ин рақамҳо WhatsApp ам дора. метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. 300,000 сомонӣ квартира. занг бизанед.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хулоса хештавор ами видеора 10 нафар да падилица кинен дар видео лайк момонен касе меҳмоне боше мисол дар канали мо подписатсия кардаги нестен ку подписатсия кинен метавонен ки рекламаи шумо ройгон шава. Ягон хона дорен, замин дорен, квартира дорен, мошин дорен, фақат лайк биҷиқен, ана подписатсия кинен, дар комментария савдо тж ба пеш бинависен ва ҳами видеора 10 нафар да падилица кинен. Тамом. Дастгирӣ кинен, дастгирии шумо пешравии мо. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. Тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориям рӯзтарӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. бардруи азиз, як мошини арзона гап мезанем, баъд квартира, хонаҳои бепул да мегзарем. Toyota Highlander буде бардруи азиз, гӯш кунед. Toyota Highlander Америка, соли баромадаш 2010, судишвориш бензин, мотораш объём мотораш 7.5, коробкаш автомат. Бардруи азиз, балонош навай, хадавоиш навай, ҳуҷҷатош 7 моҳи дига мондагӣ, танировкаш 7 моҳи дига. дӯстони азиз, яъне ки ҳуҷҷат танировкаш 7 моҳи дига мондагиай. ягон мошини арзонтар боша, болои сумам бита мешава гуфтагиай. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа пешина. нархи мошина 165 000 сомонӣ мега. 165 000 сомонӣ. ягон мошини арзонтар боша, болои сумам бита мешава гуфтагиай. номерои телефони яка кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. метавонем бардруи азиз занг бизанен, 165 000 сомон мақсад арзон мекуна бихарен, ё ягон мошини арзонтар боша, болои сум битен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бачаёча чандум лайк ҳаҷиқиди комментария да бинавис ва аз куҷое ки хона намондис ҳам комментария да бинавис. бардруи азиз, мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи Бубчашма. 8 сотиқ заминай 3 дархона кардаги. дӯстони азиз, ремонт кардаги ачхелек десен, ремонташ мақсад дарнаш ремонт кардаги, беринша хайфорат я стяжкаи сусӣ мекунӣ, хона фасонае. бардруи азиз, наршам арзон гуфтесай, хона дар шаҳри Ҳисор ачхелеки гуфтем, нархи хонара 140 000 сомонӣ мега. 140 000 сомонӣ. ина бардруи азиз, ремонти дарунаш оз мисол бо суратҳои берни хонара мебинем. чихеле ки гуфтем, хона дар шаҳри Ҳисор, тарафи Бубчашмада 140 000 сомон нархш бидай. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагиам, харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, газели фурӯшӣ, соли баромадаш 2006, сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотораш 405 мега. объём мотораш 405, коробкаш 100%, балонош 80%, ҳуҷҷатош техпаспорт дорад. дӯстони азиз, адрес Москва, Одинцовский район да Жавринка нависаги. дӯстони азиз, Одинцовский район, Жавринка. бардруи азиз, нарша гуфта ки 350 000 рубл бугун. 350 000 рубли русӣ. ба пули русӣ бардруи азиз хай гуфтем ки чанд қамеша, ба пули сомонӣ агар хато накунем 39 000 сомонӣ мешава. сета рақамҳои Россияша мондагим. дӯстони азиз, ҳар се рақамҳош WhatsApp дора. марҳамат, газели фурӯширо занг бизанем бардруи азиз, касе ки мисол дар Россия бошен метавонен ки бихаренша. бардруи азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза, яъни квартираи арзона гап мезанем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина Регар. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 45 метри квадратия. дӯстони азиз, доми новостройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби хона маълумот додагия ки хона дар шаҳри Турсунзода, пешина Регарда қарор дорад.
ана боз арзон мешавад. Дӯстони азиз, фақат харидорои аниқ занг бизана мега саддик магазин ҳамаш дар пеши хона ҳастаи. Дома бардруи азиз супоридагиян мега 2 сол мисол мешавад ки дома супоридагиян житело зиндагӣ кардисан. Бардруи азиз, нархи квартирара 135,000 сомонӣ мега. 135,000 сомонӣ. Ана квартира коробка мебошад, без ремонт коробкаи. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бисёри бадрои Россия гуфта буданд ки ягон квартири арзон аз шаҳри Бохтар бумонен, яъне ки пешина Қурғонтепа. Марҳамат бадрои азиз, квартири арзона гӯш кунед. Квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, тарафи ана кӯчаи Тец гуфтагиай. Якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, дом навастройка, квартира без ремонт, коробка. Соҳиби квартира маълумот додааст ки проекташ гарениай. Нархи квартира 200,000 сомонӣ. 200,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,811,000 рубл мешидай. арзон мешава намешава навистагӣ нест, фақат хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. 200,000 сомон якхонага 3 этажда. бадруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина Қамсангир, тарафи ана Махтумқулӣ. 13 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона маълумот додааст ки хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ. пеши хона маҳкамай, дарвозаи хуб часпондагӣ. бадруи азиз, ҳамаш 100% ремонт кардагӣ мега курпачо таме партои ёнбош мекунӣ. бадруи азиз, нархи ҳамин хонара 170,000 сомонӣ мега. 170,000 сомонӣ ба пули русӣ 1,540,000 рубл мешава. номерои телефонуш ҳаст, харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша. бардруи азиз, ба занг бизанем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хайрам, хеле бачаё чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. ана рост шагаб захаем видео маъқул шид нашид. и мнение тяй бардруи азиз, и фикри шумоай. маъқул шида боша бугӯ ки маъқул шид, агар маъқул шидагӣ набоша бугӯ ака маъқул нашид, хонаҳои қимат амонди. хай бардруи азиз, кори мо реклама кардане охи. баъд нархи ӯ хонара ӯ бародар мемона ва ман натонам ки хонаи 200,000-ро 100,000 бугум. бардруи азиз, хонара қиматӣ ва арзониша мисол бо нагем ки савдотиҷи ай мисол ба чизи хидаш мемона, мнение хидаш қатъӣ мемона нарха не. бардруи азиз, ҳамин хонафурӯш чанде ки мега мо ҳамура мемонем. хулоса ана комментарияда бинависен видеои имрӯза маъқул шид нашид, кадом хона маъқул шид ё чақчақҳои савдотиҷӣ маъқул шид, бинависен ҳамин комментарияда савдотиҷӣ ба пеш бинависен. дар видео як дона лайки бепала биҷиқен, ҳамин видеоро як 10 нафар да бардруи азиз падилица кунен, группҳои имо да группҳои WhatsApp да падилица кунен. хулоса ҳамин видеои мо паҳн шава, касе мисол ана бехонае соҳиби хона шава, касе беквартирае соҳиби квартира шуда. бардруи азиз, марҳамат, ана мисол касе ки бемошина ина мошинша мегем, хай соҳиби мошин шава, ё касе ки дар Россияе, мисол ҳам газеле ки реклама карда метавона ки ҳам газела бихара. хулоса бардруи азиз, лайк мисол ягон чи шумо кам намешава, лайк подписатсияро биҷиқен, дар комментария савдотиҷӣ ба пеш бинависен, намиқа дастгирӣ кунен, гапто надорам. бардруи азиз, ана охири видео омад. хай бардруи азиз, хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва видеоя дударакемон шароитотон боша, ягон сомония, ягон рубли ёрдамаш кунен. хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро, почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дигар илоҷиш нашида, дидам ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.